Кор барои мардбача западло нест, ака. Любое время, алҳамдулилла, кор мекунем, ҳеч чиа набоша, пули бензин, пули ака. Боец бояд кор накунад. Кори основной боец спортзал, хона. Чӣ хеле Абдулманаб да Ҳабиб гуфтага, як вақт шуда, ё ту охранник шав, ё ки спортсмен шав, выбирать гуфтага. Ҳаёт да, ака, Аллоҳ ҳар як одама раҳ додагиа, дар дунё офаридагиаша, уже тақдирашда чизе ҳаст, ҳавая мондагиа, ака. Ман медонам, ки беҳтарин зало дар Америка ами AKA American Top Team, ек на да иш, на да уш. Мисол, дар ин гап, ака, 100% розӣ нестам. Барои чи, ака? Бо Наим, бо Лоиқ, бо Салим Муҳиддинов, бо ё қати вообще вай надори, алоқа надори, ки алоқа дорем, просто михе алло, салом алейкум, тамом? Ман бояд доказать кунам, ки ман UFC мебурам, ака. Ба UFC задам, ба иншаллоҳ мерам, ака. Ина ҳозир шумо, акаҷон, ай пара мебине, мисол, мара мега муитра, мисол, дыхание систай, ё ҳам дыхание та кор кунем. Агар ки ман, ака, тура гум, ки э не, ман зурум, гум, худ ман зур гирам, э на соперник ки ман зуре, ман кативаи ҳар рӯз маш дорум, хеле намешавад. Не ки ҳамун охирон бояд камтара дыхание подводить кард. Ассалому алайкум, дӯстон! Агар барои шумо телефон лозим бошад, ман ба шумо тавсия медиҳам Мос Мобайл. Мос Мобайл беҳтарин интихоб барои харидани телефон. Ва дониста гиред, телефонҳоро мо ба тамоми минтақаҳои дунё ба шумо мерасонем. Официально авиакасса «Проспект Мира» стал нашим партнером. Авиабилеты во все направления: Таджикистан, Узбекистан, Турция, Дубай, по всему миру вы можете купить у надежных ребят. Я их знаю давно, всем рекомендую. Ассалому алейкум, Муин. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Сӯзи, акаҷон, хуб? Муинҷон, хеле боз шуд, аз худ хабар камай. Хушбахтона медонем, ки дар Америка, лекин мутаассифона кам сторис мекунӣ. Акаҷон, мо бисёртар пушти кор, машқ, пушти ҳамин чизоем. Барои аввай бисёр дар телефон намешинем. Телефони мо агар ки дар дастмон боша, мумкин дар муддати кор дар дастмон боша. Дар вақти машқ мо 2 соат дар мо фокус, мақсад, ҳама внимания мон дар машқе. Камтар нақл кун, машқҳо дар куҷо мегзара, бо кӣ мегзара? Ман медонам, ки беҳтарин зало дар Америка ами AKA American Top Team, на да иш, на да уш. Ба мнение, акаҷон, ака, шумо гуфтем, мнение шумо ҳамин бидай, мнение одамое ки бойц ои тоҷик мо, мисол, бисёран, мнение ёшон ҳам хеле. Ма дар зали Казин ММА, Вирҷиния, ка, Вашингтон дар зал ҳаст. Зал калон нест, мақсад, спортсментои бисёр надора, лекин ҳамин вес и ма ҳаста, 10 касе ҳаст, ака, ки ҳамаш топанд. Хай, ҳозиро дар организатсияҳои поёнам, дар калонам кадагиану дар поён ҳозиро задагиан, барои ки 30 солшон камтар рафтеста. Бойц ои зур бисёр: бачаи азарбайҷонӣ Ҳусейн, ай Грузия бача Зико, ай Туркия Аҳмед. Дар ҳамин вес и ман, мисол, ҳар сеш, ака, беҳтарин спортсменам барои ёрдамтима бо ай шаҳри Эрон, ай шаҳри Афғонистон. Ай бачаҳои тоҷик ки ҳаст ҳақиқат? Ман медонам, ки бачаҳои тоҷик ниҳоят бисёранд дар Америка ҳозир. Ай бачаҳои тоҷик, акаҷон, Фаридун дар боим, агар ки дида бошем, дар ма перевод кард. Хай, Нурло буд, ози Нурло ки бой мондам ва рафт, тарафи Сенфорд рафт, пеши Лоиқшон рафт. Чаро ҳоло рафт Сенфорд, ту нарафти Сенфорд? Бисёри гап, потребность ое ки дори, барои ту баста ҳаминҷа, ба фикри худат? Ман ҳозир ҳаминҷа, ака, ҳамун чизе ки дар ҳаминҷо мекунам, ҳамун бойц омадам, дар ҳаминҷа ҳаста. О, ака, ман ё қати ҳар рӯз машқ мекунам, ранги уже Тоҷикистон омада шидаге, ранги зали худ мешидаге. Ма уже ҳама медонем, ки ки чӣ кор мекунад, ҳама уже ҳамдигаримона медонем. А вақте ки бой монан, дар 2 ҳафта пеш мерам, ягон зали дига мерам барои спарринг. Бо Наим, бо Лоиқ, бо Салим Муҳиддинов, бо ё қати вообще вай надори, алоқа надори, ки алоқа дорем, просто михе алло, салом алейкум, тамом? Алоқа бинем, салом алейк, ранги акау дар ҳурмат, эҳтиром ҳамдигария. Ҳақиқата, уже ҳама кадоме апиши кора, кадоме апиши машқша, хеле ҳами хелеем да даиҷа. Ҳама касе аҷда машқ намекунед, на? Муҳаммад, хато накардам, дар Денвера, Салим дар Сан Франсиско, зали кеда, хайна Лоиқ, Нурло Сенфордан, дар Майами. Дар ин Москва як зал аста, Еболва Ҷим ном дора. Ҳами практически бисёри бачаҳои тоҷик дар ҳамҷо машқ мекунанд, ҳамашон мехоҳед дар як ҷо муттаҳиданда. Барои ҳам мехоҳам, ки шумо ҳам дар Америка ҳама каса бошед. Иншоалло, меша. Оли оянда, Худованд розӣ боша, кадом ҳамаш меша. Ҳозираш ҳама дар як зал, мақсад, ҷои чӣ гум, ҷои машқи қича гуфтагай, ҳар кас чӣ хеле як ҷое ки меёбад, дар худаш удобный боша, нашава мнение як кас дигара дар худ туғри кунӣ, ака. Инҷо ман медонам, ту ай династияи дар ММА бақувват дар Тоҷикистон одамои, масалан, ана Амакит, акаи Аҳтам. Акаи Хотам ё одамое буданд, ки якумин турнирҳо дар Тоҷикистон калон калон, яке аз беҳтарин давраҳои Тоҷикистон буда ҳамун давраҳо. Розӣ ҳастӣ бо ман? Чӯбана, акаҷон, хеле чиза, кадоме ки спортсмен, кадоме ки чиза, чизоро дар ҳамун ҷо баромад карда, яка медонад. Ҳамун акаҳо чӣ хела медонам, ки мисол гап, акаи Хотам ҳозир дар Душанбе ниҳоят шогирдои бомба бомба тайёр кардааст, дар чемпионати ҷаҳон выступать кардааст. Пацано қати ва ё дар алоқаем қати ҳамаш. Ана акаи Аҳтам дар ҷоя чӣ кор мекунад? Акам, ака Аҳтам қати ман, акаҷон, ҳамиҷа дем, якҷояем, ака. Короче, ӯ чисто тра обеспечивать мекунад, на, грубо говоря, обеспечивать мекунад. Ту боши, машқ мекунӣ, тренировка, вазифаи худту ва вазифаи худшон. Не, ака, акаҷон, ман иҷа мисол, аки ваём, акаомам ҳаёт ҳама иҷа да чӣ хел гум, ака, мо бачаи калон шудем, ин чизоро бафаҳмидем. Мисол, вақти ёш бидем, ҳама хали недостачкоя дар худмон мекашидему фикри безеб мекардем. Вақти калон шудем, ки мисол, ҳама гудак дора, ҳама фарзанд дора, ҳама зиндагӣ дора, кадоме ки дар ҳаёт чӣ қадр ки тра дастгирӣ мекунад, ту бояд дар ҳамон мақсад, дар ҳаваи одам благодарный бошӣ. Ҳама вақт бояд бидонӣ, ки мисол, ҳамон одам чӣ қадр тонист, ҳамон қадра дастгирӣ кард. Намешавад, ки тура то мурданта дастгирӣ кунаву ба пешаи мурданат накунад, ту давай як гапи безеб гӯӣ, як фикри бад кунӣ, акаҷон. Машоалло. Кам кам кор мекунем, аки. Ҷои ягон чиз кор барои мардбача западло нест, ака. Любое время, алҳамдулилла, кор мекунем. Ҳеҷ чиам набошад, пули бензин, пулимон, ака, пули як чӣ монад, ҳами зурмон дахимон мерасад, дахимон да як либос мехарем, як чи мехарем. Муҳим ба фикри ман ҳами ман неми, мисоли гап, неми Нодир шона, Нодир якта файтери аста, мешиносӣ, агар бидонӣ, дар Қазоқистон мезанад ко зер бачаак. Короче, бачаҳо ёш ёшанд. Ман қатъи худ, ака, бисёр каса Мердод бон, дусе бача дум, номошро намедонам, ки қатъи худ дидим, ака. Меҳрдод ҳозир хай командаи худм. Ман ҳами охрани кор мекунам, бечора, шанбе якшанбе мегум, кор накунем, мегум. Не, ман ҳамин хела, Муинҷон, ки мисоли гап, боец бояд кор накунад. Кори основной боец спортзал, хона. Чӣ хеле Абдулманаб да Ҳабиб гуфтага, як вақт шуда, ё ту охранник шав, ё ки, мисоли гап, ра вай кун, спортсмен шав, выбирать гуфтага да, выбор мондага да пеш. Не, ман, мисоли гап, ҳамин хелай да, Муинҷон, ё кор мекунӣ, ё ман. Ола, акаҷон, гапи акаҷон 100%, мисол, гапи ягон чи надора, гап 100%, ака. Не ки ҳаёт да, ака, Аллоҳ ҳар як одама раҳ додагия, дар дунё офаридагиаша, уже тақдирашда чизе аст, ҳавая мондагия, ака. Ассаламу алейкум, друзья. Вместо вот этого видео могло бы быть ваша реклама. Кому нужна реклама на моем канале, вот тут оставлю номера телефона, можете позвонить. Прямо сейчас я отвечу вам на звонок. Занимайтесь спортом. Ҳеҷ ки тақдир, мисол, намекунам барои ҳавай ҳеҷ ки, мисол, Ҳабиб намеша. Ҳабиб кадоме буд? Ҳабиб буд. Чӣ бо Ҳабиб Фёдор нашуда ка? Ҳар як кас ба худша, яка. Барои ҳавай хе Аллоҳ моро ҳамин раҳ дароӣ кард, мо ай ҳамиам шукрона мекунем, ҳама вақт ҳаракат мекунем, ака. Чизе мо дар пешмон аст, мо ҳаракат дорем, чиқири пастӣ, любой ов алов мегзарему, номи тоҷика тонем бало мебардорем. Барои ҳама вақт мегӯем, ку, ака, дар ҳақмон дуо кунед, чизе боша. Дуогӯем, инҷо медонӣ, ки мо дуогӯ ҳастем. Не, беҳтарин гаптам, беҳтарин, чиста философски ҷавоб додӣ, қатъи 100% розӣ ҳастум. Ман медонам, ки дар командатон як бачаак дорен, ниҳоят ва ниҳоят талантливый пацанай, ана Хуршед Гудбой. Ана ҳозир қатъи Хуршед ман фаҳмидаем, ки дар Беллатор вроде бы контракт бастагиай, барои чи ки худ қатъи UFC контракт куму инҷо негар визаи Америка надошта бошӣ, кору чатоқай. Дуруст аст? 100%, акаҷон. Машқоша гуфтагиам, ака, Худованд розӣ боша, сахт қапа ҳаракат дора, айҷа менеҷерош кора будоранд. Иншаллоҳ, оянда бояд ваям ягон результати зуд барои давлат, иншаллоҳ. Ман медонем, Муин аки, мисол гап, и чиста мнение мана, бо як мнение дада, мутахассисам буд. Ана мо суҳбат кардем, гуфтем, как чӣ хел шуд, ки, мисол гап, ҳамин Хуршед уровениш боло шуд да. Худо ба шукр, наби да Ахмад чӣ хел зур выступать кард, хел уровенишам зурай да Хуршеда. Ана мо бисёр ба мушоҳида омадем, ки уровни хестани Хуршед благодаря худат буд, барои чи ки ту уровень доштӣ, ту машқ мекард ку, спарринг партнёрш ту будӣ ку. И гап, акаҷон, ҳо, не ки ма, мисол, дар и гап, ака, 100% розӣ нестам. Барои чи, акаҷон? Мисол, мнение ма, ака, и чиста мнение мая, ака, бо ҳар як кас мнение хича дора. Дар ҳаққи ӯ, дар ҳаққи ҳамун бача, дар ҳаққи ҳамаи спортсменто иминои, дар ҳаққи ҳам муаллимо, ака, ҳаракат мекунанд. Ҳо, мо спарринг партнёр мешем, чӣ мешем, муаллимо айморо бисёртар мекунанд. Агар ки ҳамун муаллим ки ҳамун қадар чиз набара. Спортсмен по-любому, ака, хай, мумкин ки результат, яъне ки до конца мумкин натонад буд, ака. Не ки маълим ӯро, ака, мисол, акай Ҳотам ай гудакиш калон кард. Ва ай гудаки Ҳотам худш, ака, яке ай гӯштингирои беҳтарин буд, ҳам самбо, ҳам дзюдо. Ба ака Актам бисёр мусобиқаҳо дар ёшиш бурд шав, бо айҷоҳо опыт гирифт. Вай бо ака Азам, мақсад, ҷуҷитсу ҳама каса ҳамон бачара, мақсад, тайёр карданд. Чӣ хеле ки мара, ака, ки тайёр кардам, бо ҳамон, бо чӣ хеле ки бойцо ҳавоям ҳамон хел тайёр шуд, ака. Барои чи, ака ҷон, ҳамон хали шед? Барое ки бача гӯш мекард, ака, то охира сабр кард, Аллоҳ рафт, ака. Ҳамиам ма хато, агар хато накунам, бисёр одамомон шӯхӣ мекунанд, чиз мекунанд, лекин ман фикр мекунам, ки одамои калон чизе гӯянд, мумкин дар ҳаётшон дидагиан, ки ҳам гапҳоро мегӯянд. Ом як шеъре ку, ка мега: «Бепир марав, ки дар амони ку». Аввалам ҳамин як маъно дора ҳамин чизо, акаҷон. 100%, 100% розиам гап. Ана, ба ҳар ҳол, мисоли гап, ман қатъи розиам. Ҳо, тренер ключевой роль бозӣ кард, всё-таки спарринг партнёрам роли сахт бозӣ мекунам, ман фикр мекунам. Аки, и бидаги, ака, дар ҳози спорти ҳамин ҳозира чизда, ҳо, не ки макаҷон, мегӯм ку бо уҷа да ҳастан бачаҳо, ҳастан дар зали динами, ака, беман ҳамун да Хуршед ёрдамчиҳо ҳастан, ака, ки натури як хелша гӯштиниш зурай, ака, як хелша боксиш зурай, як хелша каратеш зурай. Вай, ака, ҳамаи ҳаваё як чӣ мегира, уже бемарам мерава, ака. Иҷа чӣ дар кора, ки бояд як одами опытдор катӣ ва камтар кор кунӣ, не ки ҳама бояд чӣ хел кор кунӣ, акаҷон. Хай, чизоро уже худ дидести, ака, ҳамаша дар ҳамин даруни уже дидест, ака. Маълим бояд нигоҳ кунад, ака, со стороны виднее хушрӯтар ва исправить мекунад, акаҷон. Бояд полностью концентрация, мисоли гап, устодот, мисоли гап, полностью хӯрданта, хоб карданта, хестанта, машқ карданта, ҳамин чизо, борьбата, мисол, кроссфитта, спарринг партнёрота бояд выбор кунад. Бале, акаҷон. Ина ҳозир шумо, акаҷон, ай пара мебине, мисол, мара мега: «Муи тира, мисол, дыхание систай, ё ҳам дыханита кор кунем». Агар ки ман, акай, тура гум ки э не, ман зурум, гум худ ман зур гирам, э на соперник ки ман зуре, ман кативаи ҳар рӯз машқ дорум, хеле намешавад. Ассаламу алейкум, друзья. Вместо вот этого видео могло быть ваша реклама. Кому нужна реклама на моем канале, вот тут оставлю номера телефона, можете позвонить. Прямо сейчас я отвечу вам на звонок. Занимайтесь спортом. Неки ҳамун охирон бояд да камтара дыхание подводить кард. Да, Дана Вайт ка contender, акаҷон. Мутаассифона. Аки, мо мегем, ҳамаш дасти худо да, ака, барое ки ма уҷа бисёр сабабо буду, ки шукрона Аллоҳ, хубтар шуд, ки чизе ҳами Аллоҳ хост, ҳамон меша, ака. Зиёдтир нишон тем. 100%, Муинҷон. Ман фикр мекунам, короткий уведомление қабул карда будӣ бояд барои ҳамон везагон. Ма дар Россия дар коронавирус ҳам, коронавирус ма оператсия харида будам ку. Ту дар Россия рус карда будӣ во время карантина, ба ёди ман ҳаст, дар вақти карантин ту рус карда будӣ дар Москва э дар Питер. Ҳам Питерам, Екатеринбург, ака. Ман бояд доказать кунам, ки ман UFC мебурам, ака. Ба UFC задам, ба иншаллоҳ мерам, ака. Ана, ҳози, айни ҳол, кияй ҳариф, дар куҷоя, бо кӣ ҷанг мекунӣ? Ҳози ан аввал ждать дорум, акаҷон. Мақсад, дар навбат contender буд чидеса, ака, уже ия и под вопросаю. Ҳамин ду чида уже ждать дорем, гуфтаган ждать ка ҳамин организация титульный бой гуфтастан мау бо ки ҳамин UFC як гуфтесиан, ҳамун гуфтесиан, барои ждать дорум. Худамда бисёртар мехоҳам ҳамин титула гирам, ака. Худованд розӣ бошад, насибмон гардонда бошад, титула гирам, бабарам, ака. Тамом, ҳамин чиза мехоҳам. Мега, иҷа чемпион ша, бабарам, мега, барои худмон иҷа хостесем, не ки маълиму маълим дигар маълима, барои ки вақти маълим сухан кард, мо бояд гӯш кунем. 100%, 100%. Намедонам, мо ҳамин любой маълим ки сухан кунад, мо ҳамин сархам бояд гӯш кунем, барои ки вай маълима, устода. Ягон инсайдерский информация боша, мисоли гап, ки ҳоли ҳеч ка намедона, агар бо мо сазовори ҳамхели информация бошем, мо ниҳоят хурсанд мешем. Инҷо. Не, акаҷон, ами чи информация буд, ака, гуфтум, та беғарз худ ами ҳеч ки намедонист, ака. Шоида, ака, хай, бо иншолло чақчақ ҳастем ку, ака, худованд розӣ боша. Вақти холигида чӣ кор мекунед дар Америка? Мо, акаҷон, ҳама чизи, мисол, беҳтарин чизе ки дар ҳаёт Уже мисол ҳама дидагӣ, бо бародаро, бо шиносо, дӯсто, акау, додаро қатӣ якҷоя шиштану чой хӯрдан, ака, и ҳама чизе ки ман хуб медонам, бо хонагиҳо, чизо қатӣ. Барои ҳавай, агар ки иҷода ки ман вақте ки ём холӣ бошам, ман телефон мекунам акома, бачаҳое ки қатӣ ман, ҳама телефон мекунем, якҷоя мешинем. И ҳами фикр мекунам, ҳам чизи беҳтарин дидор. Машаалло. Кадом ман мисол мебия, мебием, мешинем якҷоя. Хай, кадоме ки мумкин кор дора, ягон чи надорам, мега ягон вақт дига моам як телефон кардам, фарёд кардам: «Биёин, ака, шинем». Машаалло, машаалло, беҳтарин. Дар бораи ҳамин молодёжь ои командаи акай Ҳотам дар Душанбе, дар Динамит. Ваё уже акаҷон, худи дар саволи зур додӣ, ӯ бо ответ чам пешакӣ додӣ, ака. Гуфтӣ ваё уже дар чемпионат доказать кардисам чу, ака. Уже ваё дар ҳамин фақат бурбурӣ мо мехоҳему дарчон давом мекунем. Уже ваё доказать кардисам, бегапе бурам, ака. Ашод спортсменои Тоҷикистон, ака, ҳамун зали Динамит гумда, бачаҳои Тоҷикистон, зали Динамит, мо возможность аста, любой хел ёрдамшон метаҳем. Ҳамин чизе ки даст мо мебиёд, ёрдам метаҳем. Неким ки даст мо набиёд, мегӯем: «Хай, даҳактон давом мекунем». Даҳакш давом мекунем, ака. Аи хеда кадомеҷа ки возможность мераса, чӣ намуди спортивный, ака, мерем, як хелеҷа мисол ранги чучла кор мекунем, ки ҳаваи моро зана буроя, боя бира, ака, ҳамон хел ёрдам метаҳем. Машаалло, машаалло. Агар не, муинҷо ма як хоҳиши дигар дорам айто, иншоаллоҳ. Мехоҳам ки ина интервю тамом мешава, ба охир раста, мехоҳам кати акай Аҳтам як интервю кунем. Раҳе ки ҳамон одам гузаштагия, турнирҳое ки ҳавае кас гузарондагия, мисоли гап, як опыт и зур дора ҳамон одам да дар ҳами сфера. Мисоли гап, медонӣ, Муинҷон, минуси основной на ММАи хумо чия? Мисоли гап, ина ҳозир ҳамон уровне ки акай Аҳтам гирифт ку, бояд дар ҳамон уровень иш, мисоли гап, ман медонам ки камтар уже ҳамкороша баҳс кард, дигар тема, бояд дальше, дальше гигант шуда рафтан гирад да. Мисоли гап, шиносос бисёртар, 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 зур зур шуда мегӯям. Ё ки мисоли акай Раҷабалӣ Баёнов ҳамоз камтар шаст на самом деле гаштаги. Акай Раҷабалӣ Баёнов, связь ое ки акай Аҳтам дора, связь ое ки акай Раҷабалӣ дора, мисоли гап, ин связь ои бақуввата, ин связь оя бояд наращивать кунанд, наращивать кунанд, як мақсад қади ки ММАи Тоҷикистон зуртару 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 зуртар шуда рафтан гирад. Месудам, ман фикр мекунам, беҳтарин мешид. Қадар мисол айнол гирифтану кардан, мисол одамое ҳастанд ки акоз дар Беллатор чемпионан, омадан, акактам турнир гузарон, омадан дар Тоҷикистон ҷанг карданд, дар организатсия баромад, омадан ҷанг карданд. Намедонам, ахчо мепурсида, ама беҳтарин ахчо мепурсӣ, бо хубтар меша кард. Иншоалло. Тада, Муинҷон, интизор мешавем. Ана, дӯстон, хотиррасон мекунем, ки ана бинем, ки одаме ки ключевой роль бозӣ карда дар ҳаёти спортивный, варзишии Муин, правильно? Ана одам интервю интизор бошем, дӯстои наздик, иншоалло, интервю мекунем. Ҳаматна нигаҳбон боша, дар мо дургу боше, любое время до связи.